салом алайкум бародарои азиз, хушомадед ба канали Орзутиҷӣ. ҳамон лаҳзае ки мо 2 моҳ интизор будем барои гирифтани мактуб аз Google AdSense. ина бародарои азиз, як тане 2 та омад. хушбахтиро бинед. хоб бародарои азиз, пин-код аз YouTube, аз Google AdSense. мактубе ки барои суми канала гирифтан, мо заявка равон карда будем. хушбахтона ина бародарои азиз, чӣ ки мебинед, ин орзуи ҳар як блогере, ҳар як кас мехоҳад ки амира барвақтар бигира. мо дар муддати 2 моҳ бародарои азиз 2 мактуб омад. дар ин мактуб ҳар дӯш як кода, ин кода мо дар AdSense мезанем ва барои суми канала гирифтан. хоб, вақте ки кода мезанем бародарои азиз, карта хотиррасон мекунем барои суми канала гирифтан. карта фақат бояд виза боша. Виза карта? Виза из хата, виза сиптамин. ҳамин виза боша. хоб, мо чӣ кор мекунем? инҷа главни мо дар пин-кода. пин-коде ки ай Google AdSense омадагиай. Инҷош мебурем? мо мебурем, ина иша мегирем. хоб. дар онҷа чӣ? Дар онҷа? дар онҷа 6 рақамай, кодаи рақамай. ҳамира мегирем, дар канал пайваст мекунем барои сума гирифтан. сума ки дар ин карта мегзара, ин картада. хоб, мебурем. Инҷош мебурем, а? ин 6 рақамай. то охириша мебурем барое ки бародаро ҳамон рақама бигирем, да? хоб. аз 4 тараф ё 3 тараф? 3 тараф. ин ки ҷойде ки хата мебурем. ногуфта намонад ки бародаро вақте ки шумо монетизатсия гирён мекунед, $10 ки кор карден, баъд ина мира шумода равон мекунанд. шумо тоест заявка рӯй мекунед, яъне дархост рӯй мекунед барои мактуб. хоб, бародаро тарафша мебурем. мебурем. принсипи мебурем. тамом. ман фикр мекунем ки аллакай тамом. хоб. хоб, ина бародаро буридемиш. ина главни ина мияй. пин-код мегам бародарои азиз, 6 рақама. дар инҷа ҳамаи шабош гуфтагиай ки ҷо медуред, AdSense медуред, мисол ҳамаи барои нафароне ки намефаҳманд, ҳамаш айму тарафи AdSense, ай Google, ай компания Google, ҳамаш фаҳмондагиай. ҳамин кода мезанем, баъд сумои канала симат карда мегирем. пин-код Google AdSense. пин-коди Google AdSense. 4 шарх доштай барои пин-кода ворид кардан. ира ай почтаҳои отделение ҳар як шаҳру ноҳияе ки зиндагӣ мекунед мегирем. инами рақамора тамом бародаро. 6 рақама кода. ҳамин қадр гуфтанӣ будем ки бародарои азиз, шумо дам орзу мекунем ки пин-кодаи шумо биёяд. барои гирифтани пин-код чӣ дар кора асосан? барои гирифтани пин-код пеш аз ҳама ҳамин шаҳр, индекс ва давлат туғри нависонед. ҳамин индекс туғри боша бародаро. вақте дар Тоҷикистон бошӣ, албатта ки шаҳрша менависонӣ ба индексе ки дар ҳамун шаҳр ё ноҳия ҳастад. главни аз ҳама асосӣ индекс аст. индекс яъне ки ҳам рақами асосӣ ҳам почта. тамом. ин код меша ки ҳам қазиам бира истифода барад. ногуфта намонад ки ин агар айзо тамкин намешава, ин фақат дар як канал мешава. баъд як дӯсти азиз, 2 бор омадагӣ аст. барои чӣ? барои он хотир 2 бор омадагие ки мо мисол дар 2 моҳ гуфтем, мо 2 бор равон кардагем дархост барои гирифтани мактуб. як код боша ҳар дӯш ки? ҳар дӯш як кода, хоҳиша бизанед, хоҳиша ҳар дӯш як кода. ина тамом. ҳар дӯш як кода да будем. чӣ хали меша? ҳамхи агар ҳаводамонеша мумкин боша кодаш. яке. хайр, ина мекунем. ина 42 тамом. хайр бародарои азиз, ҳар яктон муваффақият, бурдборӣ. дар канали Орзутиҷӣ подписатсия кунед. канали моай дастгира фаромӯш накунед. хоҳиш бо VPN тамошо кунед. ман будам менеҷер ва монтажники блогери канали Орзутиҷӣ. админ Орзутиҷӣ. ягон сухан кунед барои ҳама бо дастгири Орзутиҷӣ буд ки мо ҳам ёд гирифтем. ина админи канал дамеспорем. зинда бошӣ. барои падишгоҳ чӣ гузарин дорем? муваффақият, сарбаландӣ. видеои нав аждат канем накунем. ба наздикӣ мебуроем на ягон видеои соз. беҳтарин. тамом.